Як тайга печка подарка шуд, дар рӯзои нав истифода барен, акаҷон. Honor X9D 8300 мач батарейкаошон акай Собир омадан гирифтан. Акаҷон, нарх наво чӣ хела? Арзон, беҳтарин. Маъқул охи? Во, маъқул. Боз мебинем, подарка акамон чӣ меброяд. Тобути, ака, бигия подарка. Бигия, акаҷон. Далери ки майдон аз далер аст. Рафте. Шернар бинем, ака, гаран хушрӯй шуда. Як тайга печка ошава, ака, дар зимистон ханак намехӯревад. Зимистон. Рафта шуд намони зимистона гармакак мегзароне. Камон X9-ра харидан, як тайга печка подарка шуд, дар рӯзои нав истифода барен, акаҷон. Марамат кунед, шумо ҳам метавонед заказ кунед ё ки омода харидорӣ кунед. Фарқ надорад, чӣ телефон мегирӣ, Honor мегирӣ, Samsung мегирӣ, Infinix мегирӣ, ки як подарка мегирӣ, ягон таи холӣ нест. Дар рӯзои нав истифода барен, ака.